15 مای президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авеста Автоматив Индастри ташриф оварда баъди шиносоӣ бо фаъолияти корхона 30 электробуси замонавиро бо тамғаи Акия Неру мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки электробусҳои муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти гармидиҳӣ ва хунуккунанда, 6 камераи назоратӣ ва 2 экрани намоишдиҳанда тибқи стандартҳои аврупоӣ истеҳсол гардида 32 ҷойи нишаст дорад ва ғунҷоиши умумӣ дар он 100 мусофирро ташкил медиҳад. ҳаҷми умумии батареяҳои электробус 350 киловатт-соатро ташкил дода, иқтидори ҳаракати автономияш то 300 километр роҳро дар бар мегирад. кафолати батареяҳо ва дигар қисмҳои барқии электробус 600 000 километр ё 8 сол мебошад. гуфта шуд ки барои ҳар рӯз бо барқ таъмин намудани воситаҳои нақлиёти мазкур дар корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобусяги пойтахт нуқтаи барқтаъминкунии замонавӣ бунёд карда шудааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авесто Автоматив Индастри ҳамчун ширкати муштараки Тоҷикистону Туркия фаъолияти худро моҳи январи соли 2018 оғоз намуда, воситаи нақлиёти ҷамъиятии мусофирбари замонавии тамғаи Акияро бандобаст ва истеҳсол карда барои саноатикунонӣ бо суръати кишвар саҳми худро гузошта истодааст. ёдовар мешавем ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон бори аввал 14 феврали соли 2018 бо фаъолияти корхонаи муштараки Акия Авесто Автоматив Индастри ки бори аввал дар кишвар бандобаст ва истеҳсоли автобусҳои тамғаи Акияро ба роҳ мондааст, шинос шуданд. 19 марти соли 2019 аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба фаъолияти истеҳсолии ширкати муштарак оғози расмӣ бахшида шуд. то ба имрӯз корхона зиёда аз 500 автобус, электробус ва электротроллейбусҳои гуногун шакл ва гуногун ҳаҷмро истеҳсол намудааст ки дар кӯчаи хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои кишварамон ба мусофирон хизматрасонӣ менамояд. автобусҳои истеҳсолшудаи муҳаррики дарунсӯз дорои муҳаррик ва мутаҳаррики ширкатҳои номии олмонии Mercedes-Benz ва Захнрад Фабрик мебошанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон амалӣ кардани иқдоми мазкурро дар пешрафт ва баланд гардидани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар соҳаи мусофиркашонӣ муҳиму саривақтӣ арзёбӣ намуда барои сохтмони бинои хати истеҳсолӣ оғоз бахшиданд. баробари давлат иттилоъ дода шуд ки аз оғози фаъолият то ба имрӯз дар ширкати муштарак автобусҳои дарозияш 8 ва 12 метр, автобусҳои дуошона, инчунин электробус ва электротроллейбусҳои замонавӣ мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ мавриди бандубаст ва истеҳсол қарор дода шудааст. истеҳсоли силсилавии автобус бо дарозии 8 метр бо номгузории миллии Акия Орио ва электробус бо номгузории Акия Неру бори аввал дар Тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст. дар баробари истеҳсолот истифодабарии воситаи нақлиёти ҷамъиятии бандубаст ва истеҳсолгардидаи тамғаи Акия дар шаҳру ноҳияҳои кишвар тӯли беш аз 7 солро дар бар гирифта аз сифати баланди воситаи нақлиёти истеҳсолгардида, истифодаи дурусти техникӣ дар корхонаҳои нақлиётӣ, нигоҳдорӣ ва мунтазам гузарондани муоинаи техникӣ, таъмини қисмҳои эҳтиётии баландсифат ва судишвориву маҳлулҳои муносиб ба автобусҳои стандарти Евро 5 ва Евро 6 бо мақсади истифодабарии дарозмуҳлат дарак медиҳад. дар давраи фаъолияти ширкати муштарак шумораи коргарони маҳаллӣ ба беш аз 200 расидааст. ҳамаи онҳо мутахассисони варзида буда, аз курсҳои бозомӯзӣ ва баландбардории савияи донишу таҷриба гузаштанд. мавриди зикри хос аст ки бо мақсади ба шаҳри сабз табдил додани шаҳри Душанбе, беҳтар намудани вазъи экологӣ, кам кардани партобҳои газҳои гулхонаии муҳаррики дарунсӯз, саривақт иҷро намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат ва раиси шаҳри Душанбе, ширкат бори аввал дар Тоҷикистон истеҳсоли электробусҳоро ба роҳ монда, дар марҳилаи аввал 30 адад электробус истеҳсол намуд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе нақша дорад
تا سال 2028 پورра ба нақлиёти мусофиркаши барқӣ гузарад. роҳбари давлат дастур доданд ки истеҳсоли электробусҳо зиёд карда шуда, талаботи дигар шаҳрҳои кишвар ба инобат гирифта шавад. коргарону мутахассисони корхона ҳамаи дастовардҳои худро ба дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рабт медиҳанд. бояд гуфт ки имрӯзҳо маҳсулоти ватании автобус ва электробусҳои ширкати Акия Авесто Автоматив Индастри на танҳо дар дохили кишвар, балки дар хориҷ муаррифӣ гардида шӯҳрату мақоми хос дорад. баъди шиносоӣ бо ҷараёни истеҳсолот дар корхона, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми шоистаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва масъулини корхона барои дар амал татбиқ сохтани тадбирҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти саноатикунонии босуръат ва ба кишвари сабз табдил додани Тоҷикистон баҳои баланд доданд. аз таҳлилҳо бармеояд ки фаъолияти воситаҳои нақлиёти барқӣ ба хусус электробусҳо нисбат ба хароҷоти автобуси дизелӣ бартарӣ дошта, барои хизматрасонии онҳо ба ҳисоби миёна аз 9 то 10 маротиба кам маблағ харҷ шудааст.